модари ман дар куҷои ин замон, ёди ту маъвогаҳи ҷони ман аст. аз фироқат дар дилам сӯзи зиёд, зикри номат дарду дармони ман аст. хотирам аз рӯи нуронии ту рангрангу дилкаш асту ҷонфизо. эй мабодо ҳаргизам он рӯзи шум, ҷовидон гардем мо аз ҳам ҷудо. модарам эй қиблаи умеди ман, бо умедат зиндагонӣ мекунам. баҳри поси хотири шири сафед, аз дилу ҷон меҳрубонӣ мекунам. модарам хоҳам бароят аз само, ахтари нурафкане пайдо кунам. лаҳзае андар канори доманат, кӯдакии хешро ово кунам. модари ҷон немашабҳои дароз, баҳри ман афсонагӯӣ кардаӣ. нарз додӣ тансиҳат бошам мудом, бар гадое ҳай накӯӣ кардаӣ. модарам он қадр пазмон гаштаам, кулчаҳои сурху хушбӯи туро. қиргунмӯ қадди мавзун чашми шӯх, чеҳраи зебову дилҷӯи туро. модарам эй қиблаи умеди ман, эй фаришта хоки поят бар сарам. дасти меҳрат аз сари ман кам мабод, бо ту сабзам, бо ту шамси ховар.